вохӯрӣ бо ҷавонон дар озмоишгоҳи инноватсионии Наврасон. Дастгирии ҷавонон барои омӯхтан ва рушди маҳоратҳои оянда. мубодилаи таҷриба бо Сафар Муҳаммад ва суҳбат дар бораи масъалаҳое ки ба онҳо дахл доранд. шукр. якҷоя омӯхтан дар бораи мушкилоти ҳаёти ҳаррӯза, пешниҳоди идеяҳои навоваронаи Наврасон ба Сафар Муҳаммад дар бораи ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ дар ҷомеаҳои онҳо. идома додани дастгирии рисолат ва дидгоҳи ЮНИСЕФ. таҷлили ҷашни зодрӯзи ЮНИСЕФ бо мусиқӣ ва рақс. дастгирии ҷавонон бо идеяҳо ва таҷрибаҳои волонтёрӣ барои Тоҷикистон. ёрӣ кардан ба ҷавонон бо суханони рӯҳбаландкунанда ва илҳомбахш ки худро ҳамчун шахси калон орзу кунанд ва орзуҳои худро дар зиндагӣ амалӣ намоянд. дастгирии маъракаи глобалии ЮНИСЕФ дар давоми ҷоми ҷаҳонӣ дар Қатар бо варзиш барои рушд. форуми Upshift and Tech for Development. дастгирии таҳияи трекҳои мусиқии дорои бренд барои форум ва иҷрои зинда дар саҳнаи чорабинӣ.